зорро як персонажи афсонавии адабиёти испаниёист ки шӯҳрати ҷаҳонӣ ёфтааст. ӯ алайҳи ноадолатиҳо мубориза мебурд, аз мазлумин ҳимоя мекард ва золимонро ҷазо медод. ҳар куҷое нафареро зулм мекарданд, ба кӯмакаш ҳозир мешуд ва қасоси ӯро аз золимин мегирифт. зорро мардумро ҳам барои бархостан алайҳи зулм таблиғ мекард. дар бораи ин персонажи афсонавӣ беш аз 20 филм ба навор гирифта шудааст. нафаре дар тоҷикистон ҳам бо ин лақаб машҳур шудааст. иззатулло шарифзода, сардори аллакай собиқи сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ вазорати адлия. кӣ ва чаро бо ӯ ин лақабро додааст маълум нест, аммо шарифзода комилан баръакси он зоррои афсонавист. агар зоррои испонӣ мазлуминро аз золимин ҳимоя мекард, зоррои тоҷик яке аз золимтарин нафарон на танҳо дар таърихи тоҷикистон, балки таърихи башарият аст. ӯ зиндонҳои тоҷикистонро ба концлагер табдил додааст. маҳбусини зиндонҳои тоҷикистон бо бадтарин навъҳа зулм ва шиканҷа мешаванд. ҳар сол даҳҳо нафар бар асари шиканҷа кушта мешаванд, вале танҳо қисмати хеле қисми ҳодисаҳои куштор дар зиндонҳо расонаӣ мешавад ва мардум аз он иттилоъ меёбад. зорро зиндонҳоро ба бизнеси шахсиаш табдил додааст ва миллионҳо доллар аз ҳисоби маҳбусон даромад мегирад. зорро як давлати ҷадиди ғуломдорӣ асри 21 дар дохили зиндон таъсис додааст. ӯ маҳбусонро аз номи раиси ҷумҳур эмомалӣ раҳмон ҳамчуноне ки 1000 сол қабл ғуломонро мефармуданд кор мефармояд. директори завод медодад касе ки искаф шикаст аз номи ҷаноби олӣ мега ҷаноби олӣ гуфтага касе ки искаф шикаст мероам маҷбурӣ кор мекунад вай касали ҳасти нести вай дафарқш нест. ва ҳар касе ки кор карда наметавонад бояд маблағи онро пардохт кунад. агар документ пуркрост дошта бошӣ ё ки чернобил ё ки афғонистон документ дошта бошӣ кор намерои мега айхонат пул биёр, айхонат бояд пул барӣ биспорӣ. зорро ширкати бузурги сохтмонӣ дорад ки дар он аз меҳнати маҳбусон бидуни пардохти ҳақ истифода мекунад. ҳамчунин ӯ чанд ширкати сохтмониро бо дару тиреза таъмин менамояд ки дар маҳбасҳо бо дасти маҳбусон сохта мешаванд. зорро чанд мағозаи фурӯши сандуқ ва дигар маҳсулоти дуретгарӣ дорад ки бузургтаринаш дар бозори Корвон воқеъ шудааст. ӯ ба дуконҳои фурӯши кордҳои наққошишуда низ маҳсулот содир мекунад. ӯ роҳҳои зиёди пул ситонидан аз маҳбусонро ба роҳ мондааст. сар аз иҷозаи ворид кардани хӯроки наздикони маҳбусон ки барои ҳар хӯрок аз 10 то 30 сомонӣ маблағ меситонад. дар зиндонҳои тоҷикистон хӯроки маҳбусон асосан аз ҳисоби худашон аст. аз ҳисоби давлат ҳам хӯрок дода мешавад, вале имкони хӯрдани онҳо тақрибан вуҷуд надорад. хӯроки давлатӣ аз карам ва донагиҳои ҷӯшонидашуда иборат аст ва онро танҳо маҳбусоне истеъмол мекунанд ки хешу табор надоранд ва шуморашон ҳам аз 5-10% бештар нест. империяи зорро на танҳо ширкатҳои сохтмонӣ, маҳсулоти дуретгарӣ ва дигар ашёе ки маҳбусон месозанд дар бар мегирад, балки фурӯши маводи мухаддирро низ дар зиндон ба роҳ мондааст. герои замоначалник розиқ мегуфтанд ҳавая мефурӯхт. зорро як системаро ҳам ба роҳ мондааст ки ба омӯзиши вазъи иқтисодии маҳбусон машғул аст. ҳар маҳбусе ки маълум шуд наздиконаш вазъи хуби иқтисодӣ доранд, зери фишори шадиди зиндонбонҳо қарор мегирад то ҳар моҳ ришваҳое вобаста ба вазъи иқтисодияш пардохт кунад. онҳоро бо ҳар баҳона дар утоқҳои ҷазоии зиндон ҳабс мекунанд то маҷбур ба пардохти ришва шаванд. ин ришваҳо аз 500 то 5000 доллар қимат доранд. онҳое ки натавонистанд ин ришваро пардохт кунанд, маҳкум ба шиканҷаҳои даҳшатнок ва марганд.
طبق گفته یک محبوس که 6 سال از جمله 3 سال در زندان رقم 3 محبوس بوده است، شکنجه های زیرین در محبس های تاجیکستان معمولند و تقریبا هر روز استفاده می شوند. اوریان نگاه داشتن روی بتون در هوای سرد، زیر برف و باران و در هوای گرم زیر تابشی مستقیم آفتاب. خوابیدن بالای بتون با شکم و پشت و قدم زدن زندانبانها از روی زندانی ها. مجبور به نشست و برخاست در حالت اوریان. سکلانکا، تفتیش 10 کرته هر 2 ساعت، زندانی های سیاسی و مذهبی در طول روز با بهانه پیشگیری از فرار با نشستن روی بتون سرد و زیر برف و باران و آفتابی سوزان. ندادن غذا و لباس، لطوکوب برای کم بلند شدن موی سر و ریش. حبس کردن در حجره مخصوص سیاهچال که زمستان بسیار سرد و تابستان خیلی گرم است، تیرزه ندارد و امکان خواب رفتن وجود ندارد. منع طبابت در حالت بیماری. بیمارستان زندان همچون استراحتگاه زندانهای پولدار و یا ویپ استفاده می شوند، نه برای طبابت بیماران. لطوکوبی شدید در کمترین حالت نقض قاعده یا گپگردانی به زندانبانها. نقض قاعده هم بیشتر به آنهای نسبت داده می شود که طلب پرداخت پول را اجرا کردن نمی توانند. زدن مسواک دندانشویی با مقعد، وضع خیلی بد خوراک و لباس و غیره. اما این شکنجه های هستند که برای گناه های سبک استفاده می شوند. برای گناه های وزنین از جمله نپرداختن رشوه به کارمندان محبس شکنجه ها به مراتب وزنین ترند. 16 سентябр که حمزه کرمزوده را آوردن. حمزه کرمزوده را آوردن. وقتی که در آوردن اونجا بود لطفالله محمود جمال دولتمند شیرافگان توشتیمی مظفر بود زمنچانی بود توشتیمی رفت نبود تطیب و پیرو دا در آورد. حمزه کرمزوده اومد در اوی کد اونجا با پرادولای همش هم میبینید، خیلی همش هم میبینید. ما در کامیرده یا خود ما را محکم کردن، مایب شیدگیم ده که در آوردن یا پیش من نگاه کردم یا دستی چپش تو نیمی دست شپوری خون رفته سرش با قدرت یولوکو دوبینکه کتیکو زدگی در اومدگی ایده همی سرش خیلی گیرچ کدگی نه کلینی موندگی پریمیر نه 5-10 میلیون نمی خیلی جستوک زدگی نوایا زده استابلن با اخیر ده اوز برومد در طرفی رستش ای قفوش خون بسیار ریخت و جگرم کافی دود زد. والدان حمزه اکرامزاده بعد مرگ او نوار را پخش کرده بودند که در تن او آثار شدید شکنجه از جمله نقش سوخته پوست با درزمال دیده میشد. این نوار را خبرنگار آزادگان پخش کرد، اما دیرتر بنابر وجود داشتن کادرهای دهشتناک از یوتیوب حذف شد. نه خب بابا چی بوسو دادم چه بلشکی بچه من کندگی گرفتگه بقلشکه میکنم خدا رئیس یا بودیم او خیلی بقلشکه با فکرم کلونه هستی کنجا میسو. کشتار در زندان یک امری معمولی است. در همونجا قانون نیست، یگان قانون خیلی نیست که مثال در همین چیزهایی دیدم. مثال من هم قصیرک شدم بسیار آدمو در همونجا مردن، یگان کس زدی یا نگیری زده کشتنشون، یگان کس ایروی اینا هم شکایت نکرد و یا چیز اپراتیونیکو جمالف مختار یا کتی و یا زدن دستوش تنوش پدیفون دستوش شکستن. و کشتار تنها به خاطر دیدگاه‌های سیاسی مخالفت به ظلم زارا و کارگرانش نیست. می توانند حتی برای سرکشی کردن از کار محبوس را به قتل رسانند. مثلا با ششم زون رفتم، ششم زون در یک کسالی با کار برآوردن، اکای هوای هم در همونجا بود. برآوردن گفت که من کار نمیتونم کده سوسه، من کار نمیتونم کسالم، همون کارگر زوال گیری بسیاری بعد حقارتش کرد و اشکال سوسه با آهن سنش پرتاب یا آهن گیری در پوچش زد، همون پوچش خونالوشی گرفتم به لیسه بودنش
начальник санчаст чанд гуфт ки ия берун барин ки ин мемирам и хун заразид мена то дилша медава мемирам начальник терма ия гуфтам бигзор бимра бинан ки касе ки кор намекунад вай ё чиза анимфе бигзор мера то изартидо шари начальник уидам вай кардан ки ҳамин одам мемира бине ваям гуфт бигзор мера пис ҳамия вай накардан баъди чанд рӯз ҳавай одам даҳамуҷа мӯр акашам даҳамуҷа буд айфалхор будам ё дурӯғ ҳамия духтара сир кардан духтар вай ҳақqa гуфта буд вая дурӯғ айкор сир кардан аммо наздикони кушташудаҳоро таҳдид мекунанд то аз ҳодиса ба касе шикоят накунанд. ма учашкати ба телефонам як догав задим мегам мора гуфтанд ки навист ки даъво надорум ба бачата метем гирифтем дидем ҳама инҷо шикастагӣ буд телефон буд даже медонам ки бачама мухтору ҷамол ҳавай зада кушта ҳамеша медонам ҳичи бо вуҷуди таҳдидҳои зоррову коргаронаш марги маҳбусон гоҳе ба расонаҳо роҳ меёбанд. то ҳол қатли чандин нафар дар расонаҳои тоҷикӣ ва хориҷӣ инъикос ёфтаанд. аз ҷумла баҳромиддин шодиев, ҳамза икромзода, сафаралӣ сангов, умедҷон тоҷиев, қурбон мамнонов, дилшодбек муродов, шамсиддин зайдуллоев, қосимҷон расулов ва ғайра. аммо барои ин ҷиноят касе аз масъулини зиндон ҷазо нагирифтааст. баръакс онҳоеро гунаҳгор баровардаанд ки хостаанд аз ҷиноят ё марги инсон пешгирӣ кунанд. баъди чанд рӯз ҳавай одам даҳамуҷа мӯр акашам даҳамуҷа буд айфалхор будам ё дурӯғ ҳамия духтара сир кардан духтар вай ҳақqa гуфта буд вая дурӯғ айкор сир кардан ки те дасари мо ҳам азади гунаҳгор ҳамон ҳич каса даъво накардан дигар. ин система аксари кормандони зиндонҳоро сар аз посбони оддӣ то табиби зиндон шарики ҷиноятҳои зорро кардааст ва бо ҳар роҳе аз ӯ ҳимоя мекунанд. мегуфт ки ма дар пул метинӣ вай ризои худ гардан ғавс бифалак ғам медод be ҳич маҳкамш мекард то оташ ё ҳама в курси будиям ки телефоно гуфта будам мада миёри телефонои фасон оварда буд додагӣ будаш ғам медоду хай дар ҳамуҷа қонун неста ягон қонун ихелӣ неста ки мисали ҳамин чизҳои гирам мисол ман ҳам қасроб шуштам бисёр одамо дар ҳамуҷа мурданд ягон кас сари ё нагирифт зада киштаншон ягон кас айрӯи ино ҳам шикоят накард. бо вуҷуди ҷиноятҳои систематикӣ ва ваҳшонияте ки дар зиндонҳо роҳандозӣ кардааст зорро ҳамеша аз об хушк мебарояд. ӯ 12 сол сарраёсати иҷрои ҷазои вазорати адлияро сардорӣ кард. даҳҳо ҷинояташ тавассути мардум ва расонаҳо ифшо шуд, аммо боре ҳам ба ҷавобгарӣ кашида нашуд. зорроро аз афроди наздик ба эмомалӣ раҳмон мегӯянд. то куштори беш аз 50 нафар дар зиндони хуҷанд ӯ метавонист бидуни номнависии пешакӣ ба қабули раиси ҷумҳури тоҷикистон ворид шавад. тибқи иттилои манобеи паём аз иззатулло шарифзода ду духтари раиси ҷумҳур озода ва таҳмина ҳимоят мекунанд. ӯ ба озода ҳадди ақал як қаср, мошини хидматӣ ва амволи дигари гарон арзиш туҳфа кардааст ва чанд хароҷоти доимии озодаро ба дӯш дорад. гоҳе барои зорро мушкилоти пешбининашуда пеш меоянд, мисли қазияи ҳамза икромзода ки наздиконаш на пул ва на таҳдидҳои ӯро ба инобат нагирифтанд. зорро мушкилашро ё бо зар ё бо зӯрӣ ҳал мекунад. ӯ аввал ба даъвогарон пул пешниҳод мекунад. ё чандин бор маро хайрат кардам бораи пул чанд қайдам меганҷа гавзам. вақте розӣ нашуданд алайҳашон усули дӯстдоштаи худаш шиканҷаро истифода мекунад. ани 80 шоҳид монда омадаги 5 шоҳид мондаги дигарош даст кашиданд дасти шиканҷа ва ба зиндонҳои дигар интиқол медиҳад. дутаиш ки дар хуҷанд аз интихоб додагам дар хуҷанд 27 шоҳид моро интихоб додагам яктани 27 шоҳид. ӯ қудрати таъсир ба додситонии кулро ҳам дорад. ба хона мо рафта буд аз
генерали ҳамаша ба алоҳ дар хона гуфт ба тарафи мо даже гуфт ки 80% эксперт тарафи шумо ҳал шавед 80% 20% дига шумо ман ира тарафи суҳбат бо експерт маслиҳат мекунам баъд қоғози эксперта ба шумо мерасонам то ҳозир мо қоғози експерт надорем ҳамин қайди телефонша кушт аст дига телефони моро намевардад гап намезанад зеро на танҳо онҳое ки алайҳаш қиём мекунанд ҳатто шоҳидонро ҷазо медиҳад то дигар касе ҷуръат накунад алайҳаш шаҳодат диҳад. аз ҷумла ду шоҳиди марги ҳамза икромзода садриддин тошев ва сунатулло ризоев ки алайҳи кормандони зиндон аз ҷумла тоштемиров ва худи зорро шаҳодат дода буданд ба зиндони хуҷанд интиқол ва шадидан шиканҷа шуданд. баъди 16 рӯзи қатли он дар зиндони хуҷанд ва сару садо пайдо кардани он дар расонаҳои хориҷӣ иззатулло шарифзода муқаллаб ба зорро аз вазифааш барканор шуд. манобеи паём аз боз шудани парвандаи ҷиноӣ алайҳаш хабар доданд, вале ӯ ҳанӯз дар озодист. имкон дорад бинобар ҳимояти хонаводаи раиси ҷумҳур ин ҷинояткор ин дафъа ҳам аз об хушк барояд.